соат расо 10 аст ва ман ба шумо аз дафтари марказии радиои озодӣ дар Прага салом мефиристам. Чалои Гулхоҷа ҳастам бо сархати хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон дар хидмати шумо ва барои чанд дақиқа бо шумо суҳбат хоҳам кард ва баъд аз 3 соат дигар бозам шуморо дар бахши мустақими барномаи хабарии радиои озодӣ дар озодӣ видео канали махсуси мо дар YouTube мунтазир мешавам. мушзанӣ баъди оғӯшгирӣ ва ё моҷарои намояндагони ҳукумат бо баъзе аз аъзои мухолифин дар Варшава чӣ паёмад дошт? Дар ин бора мо дар барномаи хабарӣ суҳбат мекунем. Аммо пеш аз он хотиррасон мекунем ки дирӯз дар рӯзи дуюми баргузории ҷаласаи ҳуқуқи башари Созмони амниёту ҳамкории Аврупо дар пойтахти Лаҳистон байни намояндагони ҳукумати Тоҷикистон ва аъзои мухолифин моҷаро бархост. бемории сиёзахм ё сӯхтанӣ дар Ҳисор. Чанд нафарро бо ин маризӣ дар беморхонаи стироятӣ бистарӣ карданд. Ҳарчанд мақомоти бедоштаи кишвар дар ин бора ибрози бехабарӣ мекунанд, вале ҳамкорони мо ба яке аз деҳаҳои ин ноҳия рафтанд ва бо худи беморону хонаводаҳои онҳо суҳбат доштанд. манбаи сироят аз куҷост? Дар ин бора гузориши пешниҳоди шумо мешавад. зимнан тақрибан ним моҳи пеш дар шаҳри Хуҷанд ҳам чанд корманди як кӯдакистон баъди он ки гӯшти қурбониро ба кӯдакон надодаву дар хона истеъмол карданд, ба ин маризӣ гирифтор шуданд. рӯзи оғози мурофиаи додгоҳии марде ки ҳамсарашро бо 13 зарби корд кушта буд маълум шуд. Ба муттаҳам дар ин қатли бераҳмонаи пурсарусаду аз 15 то 20 соли зиндон таҳдид мекунад. ба мурофиа волидони Бобоҷон Ширинзода, фарди гумонбар ва наздикони Моҳира Ятимова, зани кушташуда даъват гардиданд. дар Русия бузургтарин тамрини низомӣ оғоз шудааст ки дар таърихи ин кишвар намуна надорад. дар ин машқҳои ҳарбӣ ки то 5 рӯзи дигар идома мекунад, наздик ба 3500 низомии чӣ низ ҷалб шудааст. зимнан дар НАТО тамрини Восток 2018-ро коркарди иштирок дар низои густурда маънӣ дод намуданд. ҳамчунин барои шумо бинандаи азиз деҳаеро нишон медиҳем ки замоне аҳолии зиёд дошт, аммо ҳоло ҳамагӣ 30 оила дар он ҷо зиндагӣ мекунанд. дар ин ҷо ки сурбу волфрам истихроҷ мекарданд замоне, вале баъди баста шудани корхона мардум ҳам аз ин деҳа кӯч бастанд. онҳое ки боқӣ монданд барои пешбурди зиндагӣ хишт ва ашёи хонаҳои холиро мефурӯшанд. дар ин бора мо як гузариши пешниҳоди шумо хоҳем кард. нигаронӣ садо дод ва сартарошхонаҳоро бастанд. баъди он ки 1 сентябр Эмомалӣ Раҳмон президенти Тоҷикистон муҷозоти сартарошхонаҳову духтурони дандонро барои беаҳамиятӣ талаб кард, дар душанбе рейд ташкил шудааст ва нахустин натиҷаҳои он муҳр ба дари баъзе сартарошхонаҳо, кошонаҳои ҳусн ва дандонпизишко шудааст. ҳамкорони мо бевосита дар яке аз ин тафтишҳо иштирок намуданд ва матлаберо ҳам дар ин маврид таҳия карданд. 29 000-ро интизор доштанд, вале аз он бештар омадааст. рӯзи гузашта дар калонтарин майдони варзишии шаҳри Ваҳдат консерти шоми дӯстӣ бо ширкати овозхонони тоҷику узбек баргузор гардид. ин ҳамон консертест ки имомхатибони масоҷиди шаҳри Ваҳдат чипта харида буданд. албатта гуфтани он ки муллоҳо дар консерт буданд ё не феълан мушкилтар аст, аммо ин барномаи ҳунарӣ чӣ гуна гузашт ва таъссуроти Севинч овозхони шинохтаи узбек чӣ будааст, дар барномаи хабарӣ метавонед тамошо кунед. фаромӯш накунед баъд аз 3 соати дигар дар пахши мустақим дар Озодӣ видео канали радиои Озодӣ дар YouTube ва ҳамчунин www.ozodi.org вебсайти радиои Озодӣ ин барнома пешниҳоди шумо хоҳад шуд. ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам ки он ҷо радиои Озодӣ саҳифа дорад, моро тамошо кунед.